ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. тавре огаҳӣ дорем, дар асоси фармоиши муассисаи давлатии коммуналии душанбе нақлиёт хадамотрасон аз 10 ноябри соли 2021 дар шабакаи хатсайрҳои шаҳри Душанбе нархномаи нав бо тарифҳои ҳамлу нақли мусофирон мавриди амал қарор гирифт. дар баробари амалӣ гардидани тағйири роҳгиро ҳамзамон кортҳои яксафарӣ ҳам ба муомилот бароварда шуд ки мақсад аз ин амал соддагардонии раванди пардохти ғайринақдӣ дар нақлиёти ҷамъиятӣ мебошад. корбарии дурӯза нишон дод ки баъзе мусофирон дар истифодабарии кортҳои яксафарӣ бо нофаҳмиҳо рӯбарӯ шуданд. инҷо мо мутахассисони соҳаи нақлиёти шаҳри Душанберо ба суҳбат даъват намудем то тарзи дурусти истифодабарии кортҳои яксафарӣ ва дигар паҳлӯҳои ин мавзӯъро шарҳу тавзеҳ бидиҳанд. ҳамакнун ҳамсуҳбатонамро муаррифӣ мекунам. ҳамзаалӣ ғаниев, директори муассисаи давлатии коммуналии Душанбе нақлиёт хадамотрасон, Садриддин Зиёваддинов, муовини роҳбари лоиҳаи Сити Корт ва Амриддин Одинаев, иҷрокунандаи вазифаи сардори раисоати хадамоти давлатӣ назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт дар шаҳри Душанбе. хуш омадед. хуб, бо тағйир ёфтани арзиши ҳаққи роҳгиро дар нақлиёти ҷамъиятӣ имрӯз мо ба кадом натиҷа расидем? муассисаи давлатии коммуналии Душанбе нақлиёт хадамотрасон ҳамчун зерсохтори ваколатдори мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе оид ба ташкилу танзими мусофирбарӣ дар пойтахт бо мақсади пурра қонеъ гардонидани эҳтиёҷоти аҳолӣ ба хизматрасонӣ ва хизматрасонии нақлиётӣ ва баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонӣ ба мусофирон ва дар ин замина мутаъдил нигоҳ доштани вазъи молиявии корхонаҳо ва ширкатҳо роҷеъ ба баланд бардоштани таърифҳои ҳаллу нақли мусофиркашонӣ дар шабакаҳои хатсайрҳои шаҳри Душанбе. муассисаи давлатии коммуналии Душанбе нақлиёт хадамотрасон бо 4 корхонаи коммуналӣ ва 16 ширкатҳои мусофиркашонӣ ва 11 ширкатҳои кироякашии таксӣ шартномаи ҳамкории дуҷониба оиди мусофиркашонӣ дар шабакаҳои хатсайрҳои шаҳри Душанбе шартномаи ҳамкорӣ ба тавсиб расонидааст ки ҳамарӯза дар доираи 3700 адад воситаи нақлиёт ба шабакаҳои хатсайрҳои шаҳри Душанбе сафарбар карда мешавад. хуб, натиҷагирӣ чӣ гуна буд? чӣ тавре ки ҳамагон медонанд, аз 10 ноябри соли 2021 дар шабакаҳои хатсайрҳои шаҳри Душанбе ҳаққи роҳгиро баланд карда шуд. дар баъди баланд кардани ҳаққи роҳгиро шаҳрвандое ки аз нақлиёти мусофиркашонӣ истифода мебаранд, аз нақлиёти автобус ва троллейбус, микроавтобус ва таксӣ истифода мебаранд, аллакай бисёри шаҳрвандон моро нағз қабул карданд. мушкиле ки имрӯз пайдо шудааст, баъзан аз мусофироне ки аз ноҳияҳои тобе, ноҳияҳои дурдаст вориди шаҳри Душанбе мешаванд, барои истифода бурдани кортҳои яксафара ки баъзанаш нодуруст истифода мебаранд, мушкили айни ҳол дар ҳамин истифода бурдани кортҳои яксафара шуда истодааст. ташаккури зиёд ҳамзаалӣ ғаниев. хуб, дар фармоиши сохтори ваколатдори соҳа муассисаи давлатии коммуналии Душанбе нақлиёт хадамотрасон ду шакли пардохти ҳаққи роҳгиро дарҷ гардидааст: ғайринақдӣ ва тавассути кортҳои яксафарӣ. инҷо мехостам шумо Садриддин Зиёваддинов дар бораи тарзи дурусти истифодабарии кортҳои яксафарӣ, чун таҷрибаи нав аст дар соҳаи нақлиёти шаҳри Душанбе, каме шарҳу тавзеҳ бидиҳед. шурӯъ аз 10 ноябри соли ҷорӣ кортҳои яксафара дар нуқтаҳои фурӯш ҳамзамон дар дасти шахсони масъул ки дар нуқтаҳои анбӯи мусофирон, нуқтае ки дар он ҷо анбӯи мусофирон зиёд аст, дода шуд ва мусофирон метавонистанд кортҳои яксафараро дар ин нуқтаҳо дастрас кунанд. ва хушбахтона аксарият сокинон ва меҳмони пойтахт кортҳои яксафараро, яъне истифодаи кортҳои яксафараро қабул карданд ва ҳамзамон дар баробари кортҳои яксафара яъне пардохт тариқи кортҳои нақлиётӣ, яъне кортҳои пластикии нақлиётиро ба хубӣ пазируфтанд. агар ки гӯем ки дар самти истифодаи умуман кортҳои яксафара баъзе нофаҳмиҳо буд, оид ба чӣ тавр пардохт кардани роҳгиро тариқи кортҳои яксафара, яъне чӣ тавре ки дар пеши мо таҷҳизот аст, яъне таҷҳизот вобаста ба қабули пардохти электронии роҳгиро. баъзе нофаҳмиҳо дар самти пардохти роҳгиро тариқи кортҳои яксафара,
чун пештара танҳо пардохти роҳгиро тариқи кортҳои пластикӣ анҷом дода мешуд, аксарат мусофирон ҳангоми дастрас намудани кортҳои яксафара худи корти яксафаро ба қисми болоии таҷҳизот яъне валидатор наздик мекунанд ки ин танҳо барои қабули роҳгиро тариқи кортҳои пластикӣ пешбинӣ шудааст. тарзи пардохт кардани кортҳои яксафара ин яъне наздик намудани қисми QR-коди он ба поёни валидатор ки ҳангоми расондан аллакай пардохти роҳгиро анҷом дода мешавад. асосан нофаҳмиҳо дар ҳамин самт буданд. бале самти яъне чӣ тавр пардохт намудани роҳгиро тариқи кортҳои яксафара. тарзи дурусти пардохти маблағи ҳаққи роҳгиро. Бале. ва ин чӣ мушкил дост, масалан вақтро зиёд мегирифт? бале вақте ки дар вақти ба истилоҳ часпик мегӯянд яъне ки анбӯҳи мусофирон зиёд аст, вақте ки як мусофир дохили воситаи нақлиёт меравяду корти яксафаро ба қисми боло наздик мекунад, аллакай интизор мешавад, аз қафои ӯ яъне мусофирон бисёртар интизорӣ мекашанд. хуб таҷриба боз чиро нишон дод? Масалан он мусофироне ки корти нақлиётӣ надоштанд ё зарурати харидори онро ба худашон раво намедиданд, аз кортҳои яксафарӣ харидорӣ карданд. мисол фурӯши кортҳои яксафарӣ зиёд буд ва ё хариди кортҳои нақлиётӣ зиёд шуд? як чизи муҳимро бояд қайд намуд ки бо назардошти таҷрибаи ҷаҳонӣ яъне дар он шаҳрҳое ки низоми пардохти электронии роҳгиро ҷорӣ гардидааст, пардохти роҳгиро барои як сафар гаронтар аст назар ба он ки пардохт тариқи кортҳои пластикӣ анҷом дода мешавад. ва хушбахтона мо ҳам бо назардошти таҷрибаи ҷаҳонӣ кортҳои яксафара яъне арзиши гаронтар доранд. Дар автобус 2 сомону 50 дирам ва дар троллейбус 2 сомон. ва тариқи кортҳои пластикӣ арзиши роҳгиро дар троллейбус 1 сомону 50 дирам ва дар автобус 1 сомону 80 дирам пешбинӣ шудааст. яъне агар ки умуман сокинон ва меҳмонони пойтахт ки аз нақлиёти ҷамъиятӣ пойтахт истифода мекунанд, агар ки роҳгироро тариқи кортҳои пластикӣ анҷом диҳанд, ин мусоидат мекунад барои сарфа намудани буҷаи оилавии ҳар яки онҳо. ва боз аз ин муҳимтарро бояд қайд намоям ки бо дастгирӣ ва ташаббусҳои муҳтарам роҳбарияти шаҳри Душанбе, тарофаҳо бо назардошти тахфиф ба сокинон ва меҳмонони пойтахт пешниҳод гардидааст. яъне барои донишҷӯён 30%, барои наврасони аз 5 то 10 сола 50% ва барои дигар категорияи шахсон 15% тахфиф, ки аллакай ҳангоми зиёда аз 90 сомонӣ дар корти пластикӣ пешпардохт кардан 15% тахфиф барои дигар ашхос, яъне ба истиснои донишҷӯён ва он шахсоне ки он наврасоне аз 5 то 10 сола арзиши роҳгиро дар автобус 1 сомону 53 дирам ва дар троллейбус 1 сомону 26 дирам баробар мешавад. ва агар ки барои донишҷӯён бошад, ҳангоми зиёда аз 90 сомон пардохт кардан тахфифи 30% пешниҳод мегардад, ки аллакай дар автобус арзиши роҳгиро 1 сомону 5 дирам ва дар автобус 1 сомону 26 дирам. яъне худ қазоват кунед ки барои як сафар чӣ қадар маблағ донишҷӯ ё ин ки дигар сокинони ва меҳмонони пойтахт сарфа менамоянд. саломат бошед. хуб Амриддин Одинаев, шумо бигӯед ки ҳангоми назоратбарӣ бо ҳамроҳи кормандони гурӯҳи кории лоиҳаи Ситикорт ҳолатҳоеро ошкор кардед ки баъзе мусофирон маблағи нақдӣ пешниҳод мекарданд ба ронандаҳо. иштароки рейтҳои муштарак бо ҳамбастагӣ бо кормандони хадамоти давлати назорат танзим дар соҳаи нақлиёт, муассисаи давлатии коммуналии Душанбе нақлиёт хадмот расон ба лоиҳаи Ситикорт дар шаҳри Душанбе дар ҷамъиятҳои нақлиётии кӯрҳои фаҳмондагӣ бо роҳбарони ҷамъиятҳои нақлиётӣ гузаронда шудагӣ буд. бо мусофирон кӯрҳои фаҳмондагӣ дар ҷойҳои ҷамъшавии мусофирон гузаронда шуд ва дар дохили воситаи нақлиётӣ чӣ тавре ки рейдҳои муштарак аз моҳи май то ин ҷониб яъне рафта истодааст аз тарафи нозирони хадамоти давлатии назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт 1540 қоидавайромкунӣ ошкор карда шуд ки бепардохти роҳгиро ба воситаи нақлиётӣ савор шуда буданд. баъди ба амал татбиқ шудани пардохти роҳгиро чӣ тавре ки имрӯза дар шаҳри Душанбе мебинем, ҳаракати воситаи нақлиётӣ дар дохили шаҳри Душанбе яъне дар 26 хатсайри
автобусӣ ва 6 хатар сайри троллейбусӣ дуруст ба роҳ монда шуд. Яъне гардиши воситаи нақлиётӣ реҷи ҳаракат дуруст ба роҳ монда шуд. Дар вақти пеш ҳангоме ки пули нақд мегирифтанд ронандагони воситаи нақлиётӣ, аз тарафи мусофирон пули нақд пешниҳод карда мешуд ба ронанда ва ҳангоми бақия доданд, яъне вақти зиёдро мегирифт дар он ҷо ва нофаҳмиҳо аз тарафи байни ронандагони мусофирон мешуд ки мусофироне буданд ки ба муроҷиат мекардам ба ронанда ки ман ту ба пули нақд дароз кардам, ту ба ман бақия надодӣ. Мақсад аз он е ки беҳад хуб шуд ки лоиҳа роҳандозӣ карда шуд дар шаҳри Душанбе ва байни низои байни ронанда ва байни мусофир аз байн рафт ва ҳаракати нақлиёти читаро ки гуфта гузаштам, реҷи ҳаракат дар ин вақт дуруст ба роҳ монда мешавад. шумо бигӯед ки кортҳои яксафарӣ дар амал ягон мушкил надоранд, аз ин баъд шаҳрвандон метавонанд озода истифода баранд аз нуқтаҳои фурӯш дастрасӣ кунанд, чун ман мебинам QR код доранд, рақами махсус доранд, хуб тамоми маълумотҳо дарҷ гардидааст. бисёр мувофиқ аст фикр мекунам. дигар мушкил эҷод намекунанд аз нигоҳи техникӣ? аз нигоҳи техникӣ ягон мушкилӣ нест. Танҳо мо аз худи истифодабарандагон, яъне сокинон ва меҳмонони пойтахт эҳтиромона хоҳиш менамоем ки ҳангоми яъне истифода намудан аз нақлиёти ҷамъиятӣ ва бо назардошти имконияти дастрас намудани кортҳои пластикӣ, яъне ки муроҷиатҳо буд ки мо дар пойтахт меҳмон ҳастем, метавонанд тариқи кортҳои яксафара пардохтро анҷом диҳанд, зеро ки ин талаботи замон аст, яъне пардохти электронии роҳгиро пардохти замон аст. Ва як чизро бояд қайд намуд ки корти яксафара ин танҳо барои меҳмонони пойтахт пешбинӣ шудааст. Яъне он шахсоне ки якум маротиба ёки ба муддати кӯтоҳ ба пойтахт мебиёнд, меҳмон ҳастанд, пешбинӣ шудааст. Ва мо умуман боварии комил дорем аз сокинони пойтахт ки аз имрӯза масалан низоми ҷоригардида пуштибонӣ мекунанд ва ҳамзамон пардохти электронии тариқи электронӣ анҷом дода буҷаи оилавии худро сарфа мекунанд. Чӣ тавре дар боло аллакай қайд намудем, агар ки аз тахфифҳои пешбинӣ намуда истифода намоянд, метавонанд дар ҳар як сафар то 30 то 40 дирҳам, яъне арзиши хароҷоти роҳгирои худро коҳиш диҳанд. Ва инчунин як чизи муҳимро бояд қайд намоям ки бо назардошти худи дархости истифодабарандагон пешниҳодҳо шуд ба роҳбарияти шаҳри Душанбе оиди умуман роҳандозӣ намудани кортҳои яъне тарофҳои бемаҳдуд, яъне нимсола ва солона ба категорияи хонанда, донишҷӯ ва шаҳрванд. Хушбахтона бо дастгирии муҳтарам раиси шаҳри Душанбе, ҳамзамон умуман роҳбарияти шаҳри Душанбе, ин чиз бо қарорҳои дахлдор ба тасвиб расид ва барои сокинон пешниҳод гардидааст. Агар бо назардошти тағйирёбии арзиши роҳгиро имрӯз мо нигоҳ кунем, яъне мо ҳисобӣ кардем, агар ки шаҳрванди оддӣ як кортро бо тарофаи шаҳрванди солона бо арзиши 750 сомонӣ харидорӣ намояд, дар давоми як сол гӯё ки ройгон, яъне бемаҳдуд аз нақлиёти ҷамъиятӣ истифода мебарад ки танҳо бо назардошти рафту омад арзиши роҳгирои ӯ 1 сомону 3 дирҳам ба 1 сомону 3 дирҳам баробар мешавад. Агар ба тарофаи умуман шаҳрванди нимсоларо пайваст кунад ё ки дастрас кунад, 1 сомону танҳо бо чӣ тавре қайд кардем, танҳо бо рафту омад арзиши роҳгирои ӯ 1 сомону 24 дирҳам ба 1 сомону 24 дирҳам мератад. Ва донишҷӯи солона донишҷӯи нимсола бошад, мутаносибан 1 сомону 3 дирҳам ва 1 сомону 18 дирҳам. Инчунин барои хонандагони умуман барои хонандагон арзиши роҳгиро 59 дирҳам ва 89 дирҳам. Ин танҳо бо назардошти рафту омад ва арзиши роҳгиро барои донишҷӯён ва хонандагон ин танҳо рӯзҳои хониш ба инобат гирифта шудааст. Агар ки чӣ қадаре ки сафар умуман дар як рӯз агар зиёда 2 сафар анҷом диҳанд, ба маротиб арзиши роҳгирои онҳо умуман арзонтар мегардад, бале, ва метавонанд хароҷоти худро кам кунанд, хароҷоти
нақлиёти худро. яъне ин ҳама ғамхориҳо дар баробари каме боло рафтани арзиши пардохти ҳаққи роҳгиро пешниҳод карда шуд ва аз қабл ҳам буд дар асоси қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон аст. бале ин ҳама бо мақсади дастгирии молиявии сокинон ва меҳмонони пойтахт пешниҳод гардидааст. хуб аз 10 ноябр ҳаққи роҳгиро бо нархномаи нав пардохт карда шуд ва он ҳолатҳое ки мусофирон ба ронандагон пули нақд пешниҳод мекарданд то андозае пешгирӣ карда шуд ва нишондоди молиявӣ чӣ гуна аст? ягон тафовутро ҳис кардед, дидед? хушбахтона аллакай шурӯъ аз 10 соли ҷорӣ мушоҳидаҳо дар раванди корбарӣ нишон дод ки аксарият умуман меҳмонони пойтахт сокинони истифодабарандагони нақлиёти ҷамъиятӣ хубӣ пардохти электронии роҳгироро тариқи кортҳои пластикӣ яъне тарафҳои мусбии онро дарк намуданд ва то андозае аз пешниҳод намудани умуман пули нақд ба ронандагон даст кашиданд ки албатта мутаносибан ҷиҳати баланд шудани даромаднокии корхонаҳои нақлиётӣ мусоидат намуд. бартариро мушоҳида кардед. аллакай пешравиҳо ҳастанд. бале саломат бошед, ташаккури зиёд. хуб Амруддин Одилаев, шумо бигӯед пас аз бо арзиши нав масалан пардохт кардани ҳаққи роҳгиро бояд сатҳи сифати хизматрасонӣ дар нақлиёти ҷамъиятӣ баланд бардошта шавад ва ҳамин таврам бояд бошад ва мешавад ҳолатҳо ки микроавтобусҳо аз меъёри муқарраршуда зиёд мусофир савор мекунанд ва дар автобусҳо ҳам ҳаст ин ҳолат, дар соатҳои анбӯҳи мусофирон ҳаст ва ба унвони телевизиони Душанбе мусофирон занг мезананд, аз ин ҳолатҳо шикоят мекунанд. хуб ба мо бигӯед ки ба телефони боварии шумо низ занг мезананд, ин ҳолатҳоро мегӯянд? дуруст қайд кардед. хадамот худ мақомоти назорати давлатӣ дар комплекси нақлиёт буда назорати иҷроиёши санадиҳои меъёрии ҳуқуқиро ба анҷом мерасонад ва ба тариқи ҷузаномадӣ ба танзим медарорад. имрӯзо кормандони хадамоти давлатии назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт дар шаҳри Душанбе тибқи нақшаи тасдиқ гардидаи раёсат ва тибқи супориши мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ҳама рӯза баромади воситаи нақлиёти аз ҷамъиятҳо сар мекунанд. соати 5 субҳ яъне баромадро назорат мебаранд. дар он ҷо воситаи нақлиётӣ аз назорати техникӣ гузаронда мешавад, ронандагони воситаи нақлиётӣ аз назорати тиббӣ гузаронда мешавад ва воситаи нақлиётӣ безарар гардонда мешавад субҳгоҳ. баъд дар давоми рӯз дар охири хат сайрҳо аз тарафи кормандони тиббии корхонаҳои нақлиётӣ воситаи нақлиётӣ баъди ҳар як гардиш безарар гардонда мешавад дар охири хат сайрҳо. бо вуҷуди ин ҳам кормандони раёсати хадамоти давлатии назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт чӣ тавре ки гуфта гузаштем дар кодекси байнукунии маъмурӣ баъди ба тағйирот ворид шудан моддаи 295 прим 1 яъне барои бепардохти роҳгиро ҳаракат намудани мусофирон ки аз 4 ҳиссаро тақсим дар инҷа пешбинӣ шудааст, яъне 15 сомонӣ ҷаримабандӣ карда мешавад ва дар ин самт ҳам кормандони раёсат ҳаррӯза ҳаррӯз кор пеш бурда истодаанд. баъди чӣ тавре ки гуфта гузаштам баъди фаҳмондани корҳои ҳаррӯза ва гурӯҳи коре чӣ тавре ки дида истодед кору фаъолият карда истодаанд, яъне мусофироне ки бо пардохти роҳгиро пештар бисёртар ҳаракат мекарданд ҳозир аз байн бурда шуд. мақсад ки коҳиш ёфт. мусофирон худ дарк карданд ки вақти худро зиёди худро мегиранд дар истгоҳи нақлиётӣ ва нофаҳмиҳо байни ронанда ва байни мусофирҳо дар ин ҷо дида мешуд. баъди гузарондани корҳои фаҳмондадӣ байни ронандагон ва байни мусофирон ин чиз аз байн марҳила ба марҳила рафта истодааст ва дар оянда хуб мешавад. саломат бошед. савол дигаргуна буд пешгирии ҳолатҳои аз меъёр зиёд савор кардани мусофирон ба микроавтобусҳо ҳамин ягон ҳолат бошад, масалан мақсад беҳтар намудани сатҳи хизматрасонӣ буд аммо нашуда истодааст. дуруст қайд кардед. аз тарафи нозирони хадамоти давлатии назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт зиёда аз 1.5 қоидагармкунӣ дар нақлиёти мусофиргашту дар дан боиси паригашта ошкор карда шуд ки яъне аз меъёр зиёд савор намудани савор шудан яъне мусофиро дар нақлиёти мусофирбар ва чӣ тавре ки имрӯзо мебинед бо вуҷуде ки мусофирро зиёд савор мекунанд ва ҷои номуайян ба воситаи нақлиёти худро манъ мекунанд ки аз тарафи нозирони хадамоти давлатии назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт дар шаҳри Душанбе зиёда аз 2,5 қоидагармкунӣ ошкор карда шуд оиди риоя накардани қоидаи истгоҳ ва аз самти муқарраршудаи ҳаракат баромадан зиёда аз 3700
қоидавайронкунӣ ошкор карда шуд ки нисбатшон протоколҳои вайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуданд ва дар самти штабре ки гуфта гузашта аз меъёри муқарраршуда зиёд савор намудани мусофирон кормандони раёсати хадамоти давлати назору ва танзим дар соҳаи нақлиёт, кормандони бозрасии давлати автомобилӣ, кормандони душанбе нақлиёти хадамотрасон дар инҷо дар якҷоягӣ дар гурӯҳи корӣ ҳар рӯз корҳои фармондадӣ мегузаронанд ва протоколҳои вайронкунии маъмурӣ ки аз тарафи нозирон тартиб дода мешавад ба бозрасии давлатии автомобилӣ ирсол карда мешавад, чунки моддае ки гуфта гузаштем ба бозрасии давлатии автомобилӣ тааллуқ дорад. Аз меъёри зиёд савор намудани мусофирон ва дар ҷои номуайян истодаанд. бо вуҷуди оне ки мо дар якҷоягӣ кору фаъолият мекунем бо сохторе ки дар инҷо номбар кардем ва ҳамкории худро дуруст ба роҳ мондаем ва қоидавайронкунӣ дар якҷоягӣ аз байн бурда мешавад. чаро ҳамин ҳолатҳо бартараф намешаванд аз меъёри зиёд савор кардани мусофирон? ва инҷо мехостам ака ҳамзали ғаниев шумо бигӯед ки шумораи ҳамун воситаҳои нақлиёте ки ба хатсайрҳо бояд сафарбар карда шаванд ба ҳамун меъёри муқарраршуда бароварда мешаванд, чун мусофирон мегӯянд нақлиёт кам аст, махсусан дар соатҳои анбӯҳ. воситаҳои нақлиёте ки имрӯзҳо ба хатсайрҳо сафарбар карда мешаванд аз рӯи талаботе ки муайян шудааст, ҳам ҳар як хати сайр қати аз рӯи талабот қати ба хатсайрҳо сафарбар карда мешаванд. Ягон мушкилӣ нест, дар ягон ҷо норасоии нақлиёт нест ки мо ҳамарӯза дар хатсайрҳо қисмати саҳар, қисмати бега ҳамарӯза корбарӣ мекунем ки дар ягон ҷо норасоии нақлиёт нест. Мешаванд баъзан ҳолатҳое мешаванд ки мақсад воситаи нақлиёт аз реҷаи фаъолияташ камтар дер мекунад. Сабаби дер карданаш бисёри ҳолатҳое мешавад ки воситаи нақлиёт дар тамбашавии воситаҳои нақлиёт мешавад. И бисёр ҳолатҳо дар назди марказҳои савдо да мешавад ки аз он ҷумла дар маркази савдои худи бозори Корбон да мешавад, худи маркази савдои Садбарг да мешавад ки баъзан ҳолатҳое мешавад ки воситаҳои нақлиёт аз рӯи реҷае ки муайян шуда ҳаракат карда наметавонанд. Сабаби ҳаракат накарданаш и тамбашавии воситаҳои нақлиёт. Тамбашавии воситаҳои нақлиёт асос бисёр шахсоне ки ба тиҷорат машғул ҳастанд, ҳолатҳое мешавад ки воситаҳои нақлиёта дар ҷои номуайян таваққуф мекунанд ки и ба худи воситаи нақлиёти автобус, троллейбус халал мерасонанд. Норасоии нақлиёт нест. Воситаи нақлиёт мо аз рӯи талабот қати пурра ҳамарӯза сафарбар карда мешавад. Амрудин Одиев, шумо бигӯед ки дар ҳамин рӯзое ки нархномаи нав амал кард ва имрӯз амалӣ шуда истодааст, буданд ҳолатҳое ки сӯистифода буд. ронандаҳо сӯистифода аз болоравии нарх бар зиёд нарха боло бардоштанд ва ё ба телефони боварии корхонаи шумо ягон нафар занг зад бо ҳамин далелҳо. Дар ҳақиқатан буданд баъзан хатсайрҳое ки мо ҳозир айни ҳол дар заминаи хатсайрҳои микроавтобусӣ мо хатсайрҳои автобусӣ ба роҳ мондагем. Аз он ҷумла хатсайри рақами 67, хатсайри рақами 28, хатсайри рақами 10. Ин хатсайрҳои микроавтобусӣ пештар фаъолият мекарданд. Аллакай мо воситаҳои нақлиёти автобус ба роҳ мондагем. Ин хатсайрҳо мақсад ки бе ягон иҷозатнома дар хатсайрҳо фаъолият мекунанд ки аз худи мусофирон маблағи зиёд талаб мекунанд. ҳаққи роҳгироро мо имрӯз муайян кардагем 2 сомону 50 дирам. бисёри шикоятҳое мешавад тавассути телефонҳои боварие ки имрӯз мо дар воситаҳои нақлиёт дарҷ кардагем ба мо тамос мегиранд ки аллакай воситаи нақлиёт дар хати сайре ки мақсад хати сайри 60 ё ин ки хати сайри рақами 28 микроавтобусӣ ки аз мо 3 сомон 4 сомон талаб кард. Мо ин хати сайр надорем. Аллакай ин хати сайрҳо барҳам хӯрдагем. Дар заминаи ҳамин хати сайрҳо мо аллакай хати сайрҳои автобусӣ ба роҳ мондагем ки ӯ воситаи нақлиёт бе иҷозатнома фаъолият мекунанд ки мо ҳамарӯза бо сохторҳои раёсати хадамоти танзим ва назорат ва бозрасии давлати автомобилӣ дар шаҳри Душанбе мо якҷоя корбарӣ дорем нисбати ҳамин ронандо. Хай мо аз худи ҳамин мусофиронам эҳтиромона хоҳиш мекунем ки аз ин воситаҳои нақлиёт истифода набаранд ки ин ғайриқонунӣ фаъолият мекунанд, ки ин ба худи воситаҳои нақлиёти автобусҳое ки имрӯз мо дар заминаи ҳамин хати сайрҳо аллакай ба роҳ мондагем, и дар реҷаи кории воситаҳои нақлиёт халал мерасонанд.
чӣ гуна пешгирӣ карда мешавад баъди занги телефонӣ? баъди занги телефоние ки аз ҷониби шаҳрвандон нисбати худи ҳамин воситаҳои нақлиёт аллакай мақсад пешниҳод мекарданд, мо худи рақами ҳамин воситаи нақлиёт аз шаҳрвандон талаб мекунем. бисёри ҳолатҳое мешавад ки дар якҷоягӣ бозрасии давлатии автомобили хати мо ки ҳаррӯза дар шабакаҳои хати сайрҳои шаҳри Душанбе тибқи нақшаву чорабинии мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе мо дар якҷоягӣ ҳамкорӣ дорем. мо аллакай худи ҳамун номери воситаи нақлиёта пешниҳод мекунем. нисбати ҳамун ронанда мо чораандешӣ мекунем. худи ҳамун соат ҳамун рӯз мо чораҷӯӣ карда мешавад. не ки бисёри ҳолатҳое мешавад ки мусофирон мақсад ҳолатҳое ҳастанд ки аз ҳамин хел нақлиётҳо истифода мебаранд. аз онҳо худи ронанда мо аллакай муайян кардем 2 сомону 50 дирам ӯ 3 сомон то 4 сомон талаб мекунад. баъд ҳамин ҳолатҳои нофаҳмоиҳо мешавад ки байни худи мақсад ҳамин фармоише ки имрӯз мо ба тавсиб расонидагем байни худи мусофирон ҳамин бисёр баъзан ҳолатҳои нофаҳмоӣ шидагие ки шумо имрӯз пешниҳод кардагин 2 сомону 50 дирам ронанда аймо талаб кардесае ки мақсад 3 сомон то 4 сомона талаб дорад. ҳастанд ҳамихел хати сайрҳо. ма амира бори дигар эҳтиромона хоҳиш мекунам аз мусофирон ки аз ҳамин воситаҳои нақлиёт истифода набаранд. бисёр ҳолатҳо дар худи хати сайр рақами 10 пештара микроавтобус буд. аллакай мо воситаҳои нақлиёти нави замонавӣ ба роҳ мондагием ки ҳамарӯза аз рӯи реҷаи корӣ қатъи фаъолият мекунанд ки ягон мушкилӣ нестай. воситаҳои нақлиёти мо сари вақт мақсад ҳар як нуқтаҳое ки вобаста шудаги аз нуқтаи А то нуқтаи Б аз рӯи реҷаи корӣ фаъолият доранд. хуб, Садриддин Зиёддинов, шумо бигӯед ки дар оянда тасмим надоред ки дар микроавтобусҳо валидатор насб намоед, чун вобаста ба ин масъала мусофирон ба мо таклифу пешниҳод карда буданд. ташаккур. вобаста ба насби таҷҳизотҳои махсус таҷҳизотҳои қабулкунандаи электронии роҳгиро аллакай мо яъне чӣ тавре ки ҳама иттилоъ дорад хатсайри 16 ба истилоҳ хатсайри мардумии Мусича таҷҳизотҳо насб карда ҳастанд ва барои дар оянда гузаштан ба дигар хатсайрҳо ин умуман вобастагӣ дорад аз худи истифодабарандагон. яъне имрӯз низоми пардохти электроние ки дар автобус ва троллейбус роҳандозӣ гардидааст, агар ки дар сатҳи зарурӣ албатта мо боварии комил ҳам дорем ки умуман истифодабарандагони нақлиёти ҷамъиятии пойтахт барои ин чиз яъне моро дастгирӣ мекунанд, яъне дар ин самт саҳми худро мегузоранд. бо назардошти пурра ҷорӣ шудани низоми пардохти электронии роҳгиро дар автобусу троллейбус албатта марҳила бар марҳила гузаштан ба дигар хатсайрҳои микроавтобусӣ дар назар дошта шудааст. ва ҳамзамон аз фурсати муносиб истифода бурда аз ҳамаи сокинон ва меҳмонони пойтахт эҳтиромона хоҳиш менамоям ки яъне пардохти роҳгироро танҳо тариқи электронӣ яъне тариқи кортҳои пластикӣ анҷом диҳанд, зеро ки ба ин васила метавонанд саҳми худро дар беҳ намудани яъне соҳаи нақлиёти умуман пойтахти кишвари азизамон шаҳри Душанбе ва ки яъне чӣ тавре ки мо медонем пешравии ин ё он соҳа аз дигар соҳаи хоҷагии халқ вобаста, яъне метавонанд саҳми худро гузоранд ва ҷиҳати расидан ба ҳадафҳои имрӯзаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон саҳмгузор бошанд. яъне гузаштан ба пардохти электронии роҳгиро ин гузаштан ба иқтисодиёти рақамӣ аст ки шаффофиятро дар низом умуман дар ин ё он соҳа ба миён меорад ва ҷиҳати ғанӣ намудани бюҷети мамлакат ва ҳамзамон беҳ намудани сатҳи зиндагии мардум замина мегузорад. ташаккур. шумо ҳам Зали Ғаниев таклиф пешниҳод доштед? бисёри шаҳрвандое ки имрӯз аз воситаҳои нақлиёти автобус троллейбус истифода мебаранд, аллакай ҳозир мо аз 10 ноябр кортҳои яксафара ба роҳ монда шудааст. ин кортҳои яксафарае ки имрӯз ба роҳ монда шудааст, меҳмоное ки аз ноҳияҳои тобе,
аз ноҳияҳои дурдаст вақте ки вориди шаҳр мешаванд, барои як сафар метавонанд ки аз ҳамин кортҳо истифода баранд. мо шаҳрвандое ки ҳамарӯза аз худи нақлиёти автобус, троллейбус истифода мебаранд, мо аз онҳо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки аз кортҳои пластикии нақлиётӣ истифода баранд, ки нисбати кортҳои яксафара мақсад бай дорад, бартарӣ дорад. худи кортҳои яксафара аз автобус 2 сомону 50 дирам бошад, аллакай тариқи корти пластикӣ 1 сомону 80 дирам, а троллейбус бошад ба тариқи корти пластикӣ 1 сомону 50 дирам, корти яксафара 2 сомон. аз ҳамин лиҳоз мо аз ҳамаи худи шаҳрвандое ки дар шаҳри Душанбе истиқомат мекунанд, мо бори дигар эҳтиромона хоҳиш мекунем ки аз вақте ки вориди воситаҳои нақлиёт мешаванд, аз автобус, троллейбус, ҳатман аз ҳамин кортҳои пластикӣ истифода баранд. ташаккури зиёд барои як суҳбати самимӣ ва пешниҳоди маълумоти муҳим оид ба истифодабарии кортҳои яксафарӣ ва дигар самти хизматрасонии соҳаи нақлиёт. бинандаҳои гиромӣ, инҷо ёдовар мешавем ки меҳвари суҳбати мо буд истифодаи дурусти кортҳои яксафарӣ ва ман дар охири барнома мехоҳам як бори дигар фаҳмонда бошам, агар тавонам. хуб, вақте шумо кортҳои яксафариро дастрас мекунед, мана ин таҷҳизоти валидатр қабулкунандаи маблағ аст ва ин ҷое ки QR код дорад, QR кодро дар чашмаки поёни валидатр гузоштан лозим аст ва агар корти нақлиётӣ маъмулӣ дошта бошем, корти нақлиётӣ ба болои қисмати болои валидатр гузошта мешавад. ин аст тарзи дурусти истифодабарӣ аз валидатр ва кортҳои нақлиётӣ. умед мекунем ки маълумоте ки инҷо мо ба шумо пешниҳод кардем барои шумо бисёр муҳим буд ва дар оянда истифода мебаред. инҷо барномаро ба итмом мерасонем. ёдовар мешавем ки бо мутахассисони соҳаи нақлиёти шаҳри Душанбе дар мавзӯи истифодабарии дурусти кортҳои нақлиётӣ ва ҳамзамон ба муомилот баровардани корти яксафарӣ суҳбат доштем. саломату саодатманд бошед.